پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی و حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و اقتصادی، سیاحت، صنعتی و کشاورزی آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید وطن تاجیکان محبوب دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум надагони азиз. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. 22 октябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, рафти корҳои ободонию созандагӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти муҳим ва мулоқоту суҳбат ба сокинон ба ноҳияи восеи вилояти Хатлон ташриф оварданд. 22 октябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, рафти корҳои ободонию созандагӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти муҳим ва мулоқоту суҳбат бо сокинон ба ноҳияи восеи вилояти Хатлон ташриф оварданд. дар фурудгоҳи муваққатии ноҳия роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ва дигар шахсони расмӣ самимона пешвоз гирифтанд. сафари кории сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ифтитоҳи майдони парчам ва нишони давлатӣ ки дар майдони 3 гектар бунёд гардидааст оғоз ёфт. майдони парчам ва нишони давлатиро ки рамзи ифтихору соҳибихтиёрист, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фазои тантанавӣ ифтитоҳ намуданд.
қомат афрохтани муқаддасоти миллӣ дар ноҳия ин рамзи ифтихор ва ягонагии сокинон ба ҳисоб рафта, ҳадаф аз он баландбардоштани ҳисси ватандӯстӣ, идомаи анъаноти нек ва эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ мебошад. Дар майдони мазкур, ки дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шудааст, барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон шароити мусоид фароҳам аст. Баландии пояи парчами давлатии Тоҷикистон дар маҷмӯъ бо таҳкурсияш 52 метр буда, матои парчам 7 метр паҳноӣ ва 14 метр дарозӣ дорад. Атрофи иншоот дар масоҳати 32 000 метри мураббаъ сабзкорию гулкорӣ ва чароғон шуда, дар он наздики 600 бех дарахтони сояафкану ороишӣ шинонида шудаанд. Нишони давлатӣ бошад 22 метр баландӣ дошта, таҳкурсии он бо санги мармар оро ёфт. Роҳравҳои майдон дар масоҳати наздики 5000 метри мураббаъ сафолакпӯш гардида, барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон курсиҳо гузошта шуданд. майдони мазкур, ки дар шаҳраки Ҳулбуг воқеъ аст, ба макони дилкашу тамошобоб барои сайру гашти сокинон табдил ёфтааст ва барои баргузории чорабиниҳои гуногуни ватандӯстона бо ҷалби ҷавонону наврасон пешбинӣ гаштааст. 22 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон варзишгоҳи марказии ноҳияи Восеро бо 21 000 ҷойи нишаст мавриди истифода қарор доданд. 22 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон варзишгоҳи марказии ноҳияи Восеро бо 21 000 ҷойи нишаст мавриди истифода қарор доданд. иншоот барои тамрин ва бозии дастаҳои футболи ноҳия, баргузории мусобиқаҳо, тарғиби варзиш ва ҷалби ҷавонону наврасон ба футбол аз ҷониби дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд ёфтааст. корҳои сохтмонӣ ҳанӯз соли 2017 оғоз гардида, бо харҷи наздики 69 миллион сомонӣ ба итмом расид. дарозию паҳноии майдони футбол 105 ба 68 метр буда, дорои чамани табиист. ин имкон медиҳад, ки бозигарон дар майдони ба талаботи мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ бозӣ ва тамрин намоянд. атрофи чаман, ки бо роҳрави резинӣ барои дав иҳота гардидааст, барои машқ ва қабули мусобиқаҳои риштаи варзиши сабук пешбинӣ мегардад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити варзишгоҳ бо ҳайати дастаи футболи Ҳулбуг, ки ноҳияи Восеро дар чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ намояндагӣ менамоянд, суҳбат карда, онҳоро ба дӯст доштани варзиш, рушд додани малакаи касбӣ ва муаррифии арзандаи ватану миллат ҳидоят намуданд. мушкили асосии даста набудани варзишгоҳи хонагӣ буд. мо чанд бозӣ ки гузарондем дар шаҳр ноҳияи дигар варзишгоҳи шаҳр ноҳия гузарондем ва мо хурсанд ҳастем, ки имрӯз бо ташаббуси ҷаноби олӣ як варзишгоҳи замонавӣ ба мо сохта ба истифода дода шуд бо шароитҳои хуб. мо фикр мекунем, ки як тӯҳфаи хуб аст барои дастаи мо, на танҳо барои дастаи мо, барои тамоми мухлисон ва ҳаводорони футбол дар ноҳияи Восе. мо мехоҳем як тамрини хуб нишон дода футболи тоҷика дар арсаи байналмилалӣ нишон диҳем. варзишгоҳ дорои 4 минбар барои мухлисон ва 21 000 ҷойи нишаст мебошад. бинои варзишгоҳ аз 3 ошёна, аз ҷумла аз ҳуҷраҳои корӣ, ивази либос, ҳаммому дигар ҳуҷраҳои ёрирасон иборат мебошад. инчунин дар он толорҳои варзишӣ муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти муосири варзишӣ, ҷой барои меҳмонони фахрӣ, маҷлисгоҳ бо 40 ҷойи нишаст ва пешайвон омода гардидааст, ки ба талаботи муосир ҷавобгӯ мебошад. барои таъмини рӯшноӣ дар майдони футбол 4 манораи калони муосири равшандиҳанда насб гардидааст. ин имкон медиҳад шабона ҳам мусобиқаҳо гузаронида шаванд. дар ҳудуди иншоот 2 майдонча барои футболи хурд, волейбол ва баскетбол, таваққуфгоҳ барои мошинҳо, зеристгоҳи барқӣ, чоҳи амудӣ барои бо об таъмин кардани варзишгоҳ ва дигар иншооти ёрирасон бунёд шудаанд. ба истифода додани чунин иншооти муосир дар ноҳия барои рушди варзиш ва ташкили чорабиниҳои мухталифи солимгардонӣ имкониятҳои лозимаро
фароҳам меорад. бунёди варзишгоҳи марказии ноҳияи восе нишона аз таваҷҷӯҳи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ ба ҳисоб меравад. боиси хушнудӣ ва сарфарозии кулли ҷавонону варзишгарон ва мардуми ноҳияи восе аст ки имрӯз бо қадами мубораки пешвои маҳбубу муаззами миллат варзишгоҳи марказӣ дар ноҳияи восе бо 21 000 ҷои нишаст бо тарҳи нави замонавӣ ва талабот ба бозиҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар ноҳияи восе 2 муассисаи мактаби варзишӣ фаъолият мекунад. инчунин 194 майдончаҳои варзишӣ ки аз ин 24 майдончаҳои хурди замонавӣ ба ҳисоб меравад. инчунин 97 толорҳои варзишӣ фаъолият менамояд ки дар он ҳамарӯза машқварзон тамринҳои машқӣ мегиранд. ҳоло дар доираи барномаи давлатии рушди футболи ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 дар вилояти Хатлон сохтмони 130 иншооти дигар идома дорад ки барои амалисозии ҳадафҳои ташаббуси ҷаҳонии Тоҷикистон доир ба тарғиби футбол замина мегузорад. дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи восе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави маркази ташхисии тибби ҳулбугро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар маркази нави ташхисӣ 40 мутахассиси дорои таҷрибаи баланди касбӣ фаъолият мекунад ки аксарияти онҳо аз ҳисоби занону духтарони маҳаллӣ мебошанд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. 22 октябр дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи восе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави маркази ташхисии тибби ҳулбугро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти нав бо тарҳи муосир бунёд ёфта аз 8 ошёна иборат аст. маркази ташхисии тибби ҳулбуг дар ошёнаи якум ва таххона ҷойгир шуда бо таҷҳизоти навтарин таъмин ва шароити мувофиқ барои ташхис ва табобати беморон фароҳам оварда шудааст. ошёнаи якум дорои 9 ҳуҷра буда дар даромадгоҳ дорухона, гӯшаи гиёҳдармонӣ ва ҳуҷраҳо барои мутахассисони амрози даруна, асабшинос, табиби гӯшу гулӯ ва бинӣ, табиби амрози занона ва қалбшинос ҷой дода шудааст. иловатан ҳуҷраҳои озмоишӣ ва фаросавтии занон фаъолият мекунанд. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар таххонаи марказ барои ташхиси беморон дастгоҳҳои муосири тиббӣ насб карда шудааст. дастгоҳҳои ташхиси магнитию резонансӣ, томографияи компютерӣ, рентгени рақамӣ, рентгени скопӣ, рентгени дандон ва фаросавтӣ аз зумраи таҷҳизотест ки дар ҳамин қисмати маркази ташхисии тибби ҳулбуг ҷойгир карда шудааст. ҳамчунин дар таххона ҳуҷраҳои табобати физиотерапевтӣ бо дастгоҳ ва таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз аст. зимни шиносоӣ бо шароити муҳайё гардида президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода ифтитоҳи чунин иншооти муосири ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалиро ба истиқболи сазовори ҷашни бузургу пуршукӯҳи миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ иқдоми шоиста ва намунаи ибрат арзёбӣ намуданд. маркази ташхисии тибби ҳулбуг дар заминаи дастуру ҳидоятҳои бевоситаи роҳбарияти олии давлат аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Раҷабалӣ Мирзоалиев бо харҷи 20 миллион сомонӣ ва бо мақсади беҳтар намудани сатҳи хизматрасонии тиббӣ дар ноҳияи восе бунёд гардидааст. миннатдории самимии хешро ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки мо соҳибкоронро ҳамеша дастгирӣ мекунанд. ҷавобан ба ғамхориҳои пешвои муаззами миллат мо тасмим гирифтем ки дар ноҳияи восе маркази тибби ҳулбуг бунёд намоем. хушбахтона имрӯз бо ташрифи муҳтарам ҷаноби олӣ маркази мо ифтитоҳ гардид. маркази тибби ҳулбуг дорои таҷҳизотҳои умумии тиббӣ буда ба шаҳрвандон ва сокинони ноҳия хизмат мекунад. дар маркази нави ташхисӣ 40 мутахассиси дорои таҷрибаи баланди касбӣ фаъолият мекунанд ки аксари онҳо аз ҳисоби занону духтарони маҳаллӣ мебошанд. табибони марказ аз дастгирии ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори миннатдорӣ намуда иброз доштанд ки чунин марказҳои муосир имконият медиҳанд сатҳи касбӣ ва сифати хизматрасонии тиббӣ боз ҳам беҳтар гардад. мо табибон миннатдории самимии хешро و پیشوای معظم ملت میرسانیم که
ما طبیبان و ساحه تندرستی را همیشه دستگیری نموده امروز با اشتراک پیشوای معظم ملت مرکز تشخیصی طب هولبورگ مورد استفاده قرار گرفت. در مرکز تشخیصی طب هولبورگ تمام تجهیزات‌های معاصر طبی مجهز می باشد که به ما طبیبان در اجرای کارهایمان کمک می رساند. فخر از آن میکنیم که در این ناحیه دستگاه‌های زمانوی معاصر برای خدمت به مردم رسانیدن آماده است و ما کوشش به خرج میدهیم که هر آن چیزی که از دست ما بیاید ما به مردم به راه دور نرفته کار و فعالیت آنها در اینجا پیش بریم و به آنها خدمت رسانی نماییم. ساکنان ناحیه اظهار خوشنودی کردند که افتتاح چنین مرکز به بهبودی زندگی مردم مساعدت کرده دسترسی آنها به خدمت‌رسانی‌های طبی خیلی آسان خواهد شد. گرد و اطراف مؤسسه نو طبی با گل‌های رنگارنگ آرا داده شده راهرو و گذرگاه‌ها سفالک پوش گردیده است. همزمان در همین موضع پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان با لایحه بنیادی مجمع نو تندرستی طبابتی شناس شدند. بنا از 6 آشیانه عبارت بوده طبق نقشه دارای 60 کت خواب و 45 جای نوی کاری می باشد. مجمع از شعبه‌های جراحی، بیماری‌های دل، اورولوژی، بیماری‌های زنانه، مرکز تشخیص و یاری تعجیلی عبارت خواهد بود. تطبیق این لایحه به بهتر گردیدن سطح و صفت خدمت‌رسانی طبی، زیاد شدن جای‌های نوی کاری و فراهم آمدن شرایط ارزنده نگهداری سلامتی اهالی مساعدت خواهد کرد. پیشوای ملت ضمن شناسایی با امکانیت‌های مرکز و نقشه بنیادی مجمع نوی طبی به مسئولان دستور دادند که به مسئله آمادگی کادرهای بلند اختصاص، سطح خدمت‌رسانی و استفاده درست تجهیزات معاصر دقت مخصوص دهند. در ادامه سفر کاری در ناحیه واسه президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон маркази касбомӯзӣ ва хизматрасониро ифтитоҳ намуданд. در ادامه سفر کاری در ناحیه واسع پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان مرکز کسب آموزی و خدمت‌رسانی را افتتاح نمودند. مرکز کسب آموزی و خدمت‌رسانی وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان در ناحیه واسع طبق طلبات سازشنامه گرانتی میان حکومت جمهوری تاجیکستان و بانک آسیایی رشد وابسته به لایحه بهترسازی ملکه‌های کسبی و امکانیت‌های به کار تأمین شوی تأسیس داده شده است. بنای اساسی مرکز از 4 آشیانه عبارت بوده با طرح زمانوی و جوابگو به طلبات معیارهای ساختمانی امروزه بنیاد یافته است و دارای اتاق‌های وسیع، صنفخانه‌های مجهز با کامپیوترها، تجهیزات تعلیمی و استخوان‌های عملی میباشد. در مرکز امکانیت فراهم آورده شده است که جوانان، زنان و دختران و شخصان بیکار در سمت‌های گوناگون آموزش دیده صاحب اختصاصی معین گردند. با پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که در مرکز از روی 5 اختصاص برقکار، وصلگر تجهیزات برقی آفتابی، چلانگر تکنیکای سانیتری، اندوهگر و کفشرگر گازی و برقی متخصصان آماده کرده می شود. اقتدار امکان پذیر مرکز برای در 2 بست با تعلیم فرا گرفتن 150 هنر آموز می باشد. مرکز هنر آموزی و خدمت‌رسانی در مساحت 25 صد زمین بنیاد گردیده است. کارهای ساختمانی از 22 نوامبر سال 2022 آغاز یافته در مهلت کوتاه با طرح معاصر و جوابگو به طلبات بین المللی به انجام رسیده است. مرکز با بوخانه، آب و کوریز و منوره آب با ظرف گنجایشش 45 تن تأمین است. همچنین با خط دائمی برق پیوست بوده. علاوه بر این طریق پنل های آفتابی نیز مؤسسه با برق دائمی تأمین می باشد. ضمن شناسایی با شرایط مهیا گردیده پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان با صفت کارهای انجام یافته بهای بلند داده با مسئولین برای تیار نمودن متخصصان بلند اختصاص دستور و توصیه های سودمند دادند. با فعالیت آغاز کردن مرکز کسب آموزی و خدمت‌رسانی دهها ساکن محلی با کار دائمی تأمین شدند. با سرور دولت اطلاع داده شد که از سال 2024 تا امروز 6 مرکز کسب آموزی و خدمت‌رسانی در شهر و ناحیه‌های جمهوری بنیاد گردیدند که اقتداری به کسب آموزی فرا گرفتن تا 8000 نفر را دارند. تا به امروز 3200 کسب آموز صاحب سرتیفیکات شده، زیاده از 3000 دیگر برای به شغل فرا گرفتن نامنویس شدند. در مرکز تا حال
зиёда аз 596 нафар номнавист шуда, наздики 500 нафар соҳиби сертификат шуданд. 5 ихтисосҳое ки имрӯз бевосита дар бозори меҳнат ба талаботи бозори меҳнати чӣ дохилӣ ва чӣ хориҷи кишвар зарури ҳастанд, дар ин марказ пурра омӯзонда мешавад. 38 нафар соҳиби ҷойи кор шуданд, 18 нафарашонро омӯзгорон ташкил мекунанд ва ҳамзамон методист, ҳайати роҳбарикунанда, ҳайати техникӣ. қайд намуданд ба маврид аст ки имрӯз ин шашумин марказе мебошад ки бевосита аз ҷониби бонки осиёи рушд бо вазорати меҳнат, муҳоҷират, шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ифтитоҳ ёфтааст. Марказҳои қаблӣ дар шаҳри Душанбе, дар шаҳри Хуҷанд, дар Данғара, дар Бохтар, дар Роғун ифтитоҳ ёфтанд. Ин марказҳо ҳадафи асосияш бо касбомӯзӣ ва малакаву касб ҷалб намудани шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон аст. омӯзгорон ва мутахассисони соҳибтаҷриба дарсҳои назариявиву амалӣ мегузаронанд ки ин ба баландбардоштани сатҳи донишу малакаи ҷавонон ва рушди соҳибкорӣ дар ноҳия мусоидат хоҳад кард. боиси ифтихор ва сарфарозист ки имрӯз бо иштироки бевоситаи пешвои муаззами миллат маркази касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар ноҳияи восеъ ифтитоҳ гардид. ҳадафи асосии бунёди чунин марказҳо ин мусоидат ба шуғли пурмасъул ва касбомӯз намудани шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам барои бозори меҳнати дохилӣ ва ҳам барои бозори меҳнати хориҷӣ мебошад. бояд ёдовар шуд ки дар маркази мо 35 нафар мутахассисони хуб тариқи озмун ба кор ҷалб шудаанд ки онҳо барои мусоидат ба касбомӯзӣ ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ёрӣ мерасонанд ва касб меомӯзонанд. мақсад аз кушоиши ин марказ ин пеш аз ҳама коҳиш додани сатҳи осебпазирии муҳоҷирати меҳнатӣ, кӯмак ба ҷавонон дар пайдо намудани ҷойи корӣ сифатан беҳтар дар бозори меҳнати дохил ва беруна, инчунин тақвияти хизматрасони машваратии соҳаи меҳнат бунёд гардида омӯзишҳо аз 2 ҳафта то 3 моҳро дар бар мегиранд. ҳадафи таъсиси чунин марказҳо ки бо ташаббус ва дастгирии бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардонида мешаванд, аз он иборат аст ки шаҳрвандон, махсусан ҷавонону занон касбу ҳунар омӯзанд, фаъолона дар ҳаёти иқтисодию иҷтимоии ҷомеа иштирок намоянд ва ба беҳтар шудани сатҳи зиндагии худ саҳм гузоранд. барои мо кормандони маркази касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар ноҳияи восеъ боиси ифтихору шодмонӣ аст ки имрӯз пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ташрифи худ ба маркази касбомӯзии мо расман ифтитоҳ бахшиданд. ҳадафи асосии маркази касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар ноҳияи восеъ кӯмак расондан ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки мехоҳанд дар оянда ба кори музнок машғул шаванд. аслан ҳадаф аз ҳамин иборат мебошад. хушбахтона тамоми шароитҳо дар марказ ҳаст ки мо тавонем ки мутахассиса ба талаботи бозори меҳнат мувофиқ омода созем. ҳамчунин дар ҳудуди маркази касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо лоиҳаи бунёди бинои чорошёнаи шуъбаи маорифи ноҳия шинос шуданд. тибқи лоиҳаи пешниҳод гардида сохтумони иншоот дар масоҳати муайян бо истифода аз масолиҳи босифати маҳаллӣ ва бо риояи меъёрҳои муосири меъморӣ амалӣ мегардад. ба пешвои миллат иттилоъ дода шуд ки бинои нав аз 4 ошёна иборат буда барои фаъолияти муназзам ва самараноки кормандони шуъбаи маориф пешбинӣ шудааст. дар он ҳуҷраҳои корӣ, толори маҷлис, китобхона, маркази иттилоотӣ ва дигар иншооти ёрирасон ҷой дода мешаванд. пас аз ба истифода дода шудани иншоот шароити кори кормандон беҳтар гардида имкониятҳои нав барои татбиқи барномаҳои давлатӣ дар соҳаи маориф фароҳам меояд. ифтитоҳи чунин иншооти замонавӣ гувоҳи таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди соҳаҳои иҷтимоӣ, таъмини ҷойҳои нави корӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои таҳсил, омӯзиш ва хизматрасонии босифат ба аҳолӣ мебошад. ҳамчунин дар ин ҷо боз лоиҳаи биноҳои бисёр ошёнаи истиқоматӣ бо ҷойгиршавии марказҳои хизматрасонӣ ва савдо ва муассисаи таҳсилоти томактабӣ муаррифӣ гардид. биноҳои истиқоматӣ аз 9 ошёна иборат буда бо тарҳи муосир ва ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ сохта мешаванд.
дар ошёнаи якум ва дуюм марказҳои савдо ва хизматрасонӣ ҷойгир карда шудааст. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки бинои нави муассисаи таҳсилоти томактабӣ аз 3 ошёна иборат буда бо тарҳи муосир ва мувофиқи завқи кӯдакон сохта мешавад. он барои фаро гирифтани 200 тарбиятгиранда пешбинӣ шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулон ва кормандони соҳаи маориф дастур доданд ки бунёди чунин муассисаҳои таҳсилоти томактабиро дар дигар деҳаҳои дурдаст низ идома дода барои тарбияи насли ояндасоз дар шароити муносиб ва рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ тадбирҳои мушаххас андешанд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун дар ноҳияи восеъ ба фаъолияти марказҳои хизматрасонӣ, забономӯзӣ, толори варзиш, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, томактабӣ ва корхонаҳои саноатӣ ба таври фосилавӣ оғоз бахшида барои бунёди дигар иншоот санги асос гузоштанд. 22 октябр президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун дар ноҳияи восеъ ба фаъолияти марказҳои хизматрасонӣ, забономӯзӣ, толори варзиш, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, томактабӣ ва корхонаи саноатӣ ба таври фосилавӣ оғоз бахшида барои бунёди дигар иншоот санги асос гузоштанд. бинои иловагии таълимӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 18 дар деҳаи Файзобод ки фаъолияти он аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фосилавӣ оғоз гардид, аз 17 синфхонаи муҷаҳҳаз ва дигар иншооти ёрирасон иборат аст. иншоот барои ба таҳсил фаро гирифтани 640 хонанда дар 2 баъз пешбинӣ шудааст. раванди таҳсил аз ҷониби 53 омӯзгори соҳибтахассус дар шароити сатҳи баланд ба роҳ монда шудааст. иншооти дигари соҳаи маориф муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 34 мебошад ки дар деҳаи Селбур сохта шудааст. тарҳи иншоот муосир буда дар 17 синфхонаи барҳаво имкони ба таҳсил фаро гирифтани 640 хонанда дар 2 баъз мавҷуд аст. муассисаи таҳсилоти томактабӣ хусусӣ Афсона ки ба фаъолияти он оғоз бахшида шуд дар деҳаи Восеобод ҷойгир аст. Кӯдакистон дар асоси дастуру супоришҳои президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар хусуси бунёду барқарорсозии муассисаҳои томактабӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Сабур Зуҳуров таҷдид карда шудааст. шароити таълиму тарбият дар боғча мутобиқ ба талаботи муосир роҳандозӣ шуда барои қабули 300 нафар тарбиятгиранда пешбинӣ шудааст. сарвари давлат зимни шиносоӣ ба шароити фароҳамшуда дар муассиса баҳои баланд дода ба масъулин барои дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани таълиму тарбияи кӯдакон ва дар замири онҳо бедор сохтани ҳисси ватандӯстиву хештаншиносӣ ва арҷ гузоштан ба расму оинҳои мардумӣ дастуру ҳидоятҳо доданд. бунёди 3 иншооти соҳаи маориф ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва барои дар шароити хуб ба таҳсил фаро гирифтани 1580 хонанда дар 2 баъз мусоидат менамояд. дар деҳаи Кадучӣ деҳоти бобошоҳиёни ноҳия маркази хизматрасонӣ, забономӯзӣ ва толори варзишӣ тариқи фосилавӣ мавриди истифода қарор дода шуд. иншоот аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Саид Мирзомуродов бунёд шуда аз 2 ошёна ва таххона иборат мебошад. дар маркази хизматрасонӣ, забономӯзӣ ва толори варзишӣ барои 700 кас ҷойи кор муҳайё шуд ки онҳо метавонанд бо истифода аз шароит ва имконоти мавҷуда фаъолияти худро рушд диҳанд. дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ ба фаъолияти корхонаи истеҳсоли хишти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди хишти Ҳулбуғ оғоз бахшиданд. корхона дар деҳаи навбаҳори деҳоти Тугарак сохта шудааст. масоҳати умумии корхона 10 гектар буда дар он 50 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардиданд. бунёди иншооти мазкур дар ноҳияи восеъ ба рушди таҳсилот, саноат, варзиш, хизматрасонӣ ва дар маҷмӯъ ба беҳбудии рӯзгори сокинони ноҳия заминаи воқеӣ фароҳам меоваранд. сипас пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба нақшаи шабакаҳои корезии шаҳраки Ҳулбуки ноҳияи восеъ шинос шуданд. лоиҳа бо мақсади тозакунии обҳои истифодашуда дар 3 марҳила амалӣ гардида ба 26 000 аҳолӣ хизмат мерасонад. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки барои татбиқи лоиҳа аллакай корҳои сохтмонӣ оғоз шудааст. масоҳати умумии иншоот зиёда аз 12 гектар буда дар он чанд марҳилаи тозакунии об пешбинӣ шудааст. аз обсофкунии ибтидоӣ то
зараргардонии ниҳоӣ. ҳаҷми миёнаи коркарди об дар як шабонарӯз 7000 метри мукаабро ташкил медиҳад. ин нишондиҳанда имконият медиҳад ки тамоми обҳои партови маҳаллӣ пурра тоза гарданд. дар доираи лоиҳа бинои маъмурӣ, лабораторияи назорат, майдонҳои техникии таҷҳизот, инчунин минтақаҳои сабз барои беҳсозии муҳит сохта мешаванд. ба иттилои мутахассисон татбиқи ин лоиҳа на танҳо масъалаи оби партовро ҳал мекунад, балки дар ҳифзи обҳои рӯизаминӣ ва таҳшин нақши муҳим хоҳад дошт. иншооти нави покизагии оби партов як қадами ҷиддӣ дар самти татбиқи барномаҳои давлатии ҳифзи муҳити зист ва рушди устувори минтақа ба ҳисоб рафта ба беҳтар гардидани сатҳи санитарӣ ва ҳифзи муҳити зист мусоидат хоҳад кард. имрӯз дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи восеъ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи селбури деҳоти Мирали Обод корхонаи дузандагӣ ва маркази хизматрасонии Дурдонаро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 22 октябр дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи восеъ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи селбури деҳоти Миралиобод корхонаи дузандагӣ ва маркази хизматрасонии Дурдонаро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти навбунёд дар доираи дастуру супоришҳои бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Давлатшоҳ Қаҳоров бо маблағи 3,350,000 сомонӣ бунёд ёфт. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур соли 2023 оғоз ёфта дар муҳлати пешбинӣ гардида бо сифати баланд ба анҷом расид. дар рафти корҳои сохтмонӣ беш аз 30 коргари маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. имрӯз барои ман боиси хушбахтист ки бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи дузандагии Дурдона ба истифода қарор дода шуд. мо дар ин корхона либосҳои талаба мактаббачон ва молҳое ки барои содирот ба дигар давлатҳо таъмин карда мешавад истеҳсол менамоем. иншооти навбунёд аз 2 ошёна, бинои ёрирасон, намоишгоҳи махсуси либос, ҳуҷраи корӣ ва маркази хизматрасонии корхонаи воҳиди давлатии Амонатбонк иборат буда, дар он истеҳсоли либосҳои махсус мардонаву занона тибқи фармоиш ба роҳ монда шудааст. ҳамчунин коргоҳ барои кӯдакон низ либосҳои зебову шинам истеҳсол менамояд ки аз лиҳози сифат рақобатпазир буда мувофиқ ба завқи харидорон аст. дар ин коргоҳи навбунёди дузандагӣ 80 кас соҳиби кори доимӣ ва маоши хуб гардиданд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки коргоҳи дузандагӣ ва маркази хизматрасонии Дурдона дар як шабонарӯз имкон дорад то 110 либоси гуногунро истеҳсол намояд. дар ин корхона тавлиди навъҳои гуногуни маҳсулот роҳандозӣ шудааст ки бо бренди миллӣ ва мувофиқ ба талаботи ҷаҳонӣ истеҳсол мегардад. зимни шиносоӣ бо фаъолияти корхонаи навтаъсис ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки таҷҳизоти муосири истеҳсолӣ сифати баланди маҳсулотро таъмин хоҳад кард. дар тамоми марҳилаҳои истеҳсолӣ назорати сифат роҳандозӣ шуда, ҳамчунин ба шаклу намуд ва дизайни либос низ диққати хоса дода мешавад. барои ородиҳии маҳсулоти ниҳоӣ дастгоҳи махсуси чопӣ дар коргоҳ насб гардидааст ки мувофиқи завқи харидорон дар рӯи либосҳо навиштаҷоти гуногунро чоп мекунад. дар маҷмӯъ таҷҳизоти кории корхонаи навтаъсис аз ширкатҳои пешқадам харидорӣ гардида дар бузургтарин ширкатҳои насоҷии ҷаҳонӣ истифода мегарданд. бо истифода аз имконот дар коргоҳи навтаъсиси Дурдона тамоми марҳилаҳои истеҳсолии либос шурӯъ аз буридани матоъ то ба духтани он роҳандозӣ шудааст. дар ҳамин ҷо сарвари давлат бо маҳсулоти ниҳоии корхонаи дузандагии Дурдона шинос шуда ба сифати маҳсулот ва шаклу дизайни он баҳои баланд доданд. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдат ҷаноби олӣ мерасонам ки мо занҳои хонашинро ба ҷои кор таъмин карда ба мо чунин корхонаҳои замонавӣ сохта ба истифода дода инчунин ба соҳибкорони ватанӣ миннатдории худро мерасонем ки ба мо чунин корхонаҳои замонавӣ сохта ба истифода дода мо занҳои хонашинро ба ҷои кор таъмин кардам. мо 3 моҳ ин ҷониб таҷрибаомӯзӣ карда имрӯз ба кори доимӣ таъмин гардидем. ифтитоҳи чунин коргоҳҳои истеҳсолӣ барои амалӣ гардидани ҳадафи чоруми стратегии саноатикунонӣ бо суръати кишвар мусоидат намуда, дар ин баробар имконият фароҳам меоранд ки соҳаи насоҷӣ рушд кунад ва марҳила ба марҳила коркарди пурраи ашёи хоми маҳаллӣ дар дохил роҳандозӣ шавад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раванди истеҳсолот ва дастгоҳу таҷҳизоти насб кардида дар корхона баҳои баланд дода,
чунин иқдомҳои бунёдкоронаи соҳибкорони ватаниро намунаи ибрату арзандаи дастгирӣ номиданд. ба кормандони коргоҳи навтаъсис тавсия дода шуд ки ба сифати маҳсулот диққати аввалиндараҷа диҳанд то либосҳои корхона ҳамчун маҳсулоти рақобатпазир харидорони худро пайдо намояд. 22 октябр дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи восеъи вилояти Хатлон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи зияркамари ҷамъияти деҳоти Миралиобод бинои маҷмӯаи варзишӣ ба номи Лолахон Қаҳоровро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 22 октябр дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи восеъи вилояти Хатлон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи заркамари ҷамоати деҳоти Миралиобод бинои маҷмӯаи варзишӣ ба номи Лолахон Қаҳоровро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти нави варзишӣ тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи восеъ ба истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Шохисрав Қаҳоров бо маблағи умумии 2 млн 800 000 сомонӣ ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бунёд гардидааст. бинои наву замонавӣ аз 2 ошиёна ва таҳхона иборат буда дорои толорҳои гуногуни варзишӣ мебошад. бунёди маҷмӯаи варзишӣ соли 2020 оғоз гардида дар рафти корҳои сохтмонӣ 16 нафар сокини маҳаллӣ ба кор ҷалб гардидаанд. дар маҷмӯа завқмандон имкон доранд ба машқу тамрин ва обу тоби бадан бо навтарин таҷҳизот машғул шаванд. боиси сарфарозист ки имрӯз бо дастгирии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як бинои замонавии маҷмӯаи варзишӣ ба номи Лолахон Қаҳоров ба истифода қарор дода шуд. ин бинои замонавӣ бо тамоми таҷҳизотҳои муосир муҷаҳҳаз гардида метавонанд тамоми ҷавонони болаёқат ба машқу тамрин машғул шаванд. мо кӯшиш менамоем ки дар тарбияи насли наврас оммавишавии варзиш дар сатҳи ҷумҳуравӣ ва байналмилалӣ сами хешро гузорем. бояд таъкид намуд ки дар даврони соҳибистиқлолии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи рушди варзиш ки муаррифгари давлату миллат дар арсаи байналмилалӣ мебошад аҳамияти махсус медиҳанд. маҳз таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои ҳамешагии роҳбари давлат мебошад ки варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намуда парчами давлатиро баланд мебардоранд. аснои шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани маҷмӯаи муосири варзишӣ 16 мутахассиси соҳаи варзиш бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардидааст. маҷмӯаи нави варзишӣ бо зарфияти муосир таъмин буда дар як вақт барои қабули зиёда аз 80 варзишгар шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. ҳамчунин дар як қисми бинои навбунёд марказҳои хизматрасонӣ, маркази забономӯзӣ ва дигар иншооти ёрирасон пешбинӣ гардидааст. гирду атрофи бино бо гулу бутаҳо ва дарахтони ҳамешасабз оро ёфта, роҳравҳои атрофи бино сафолакпӯш ва назди иншоот чароғон гардидааст. маврид ба зикр аст ки Лолахон Қаҳоров яке аз шахсони ватандӯст ва ободкори кишвар ба шумор рафта, саҳми ӯ дар рушди соҳаи варзиши кишвар, тарбияи насли наврас ва пешрафти ноҳияи восеъ хеле назаррас мебошад. номбурда 15 августи соли 1956 дар ноҳияи восеъи вилояти Хатлон таваллуд шуда, хатмкардаи донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмуъмин Раҳимов мебошад. устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, барандаи чандин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ва дорандаи 5 медали тилло мебошад. солиёни дароз бо шодравон Лолахон Қаҳорзода якҷо дар як мактаб кор кардем, мактаб миёнаи рақамидии ҷамоати Миралиобод. ва хотироти бисёре дорем дар бораи он кас. чунки баъди хатми мактаби миёнаву хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ва баъди хатми донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ омада бо мо кор карданд. аз ҳамон давра аллакай вай дар соҳаи варзиш дар худашро аллакай намоён карда буд. вай аллакай чандин медалҳои тилло дошт ва устоди варзиши байналмилалӣ буд. дар ҳамин ҷо дар тарбияи шогирдон низ саҳми босазо гузаштааст. ғайр аз оне ки вай варзишгар буд, ман ҳаминро гуфтаниам ки беҳад дониши сиёсию дониши фарҳангии хуб дошт. кам варзишгарони во мехӯранд ки бо чунин ҳаматарафа бошад. чунки дар вақте ки аз таърих аз фарҳанг сухан мерафт, вай ҳатман сухани худро хулосаи худро дошт.
بهد با او صحبت کردم بسیار گوارا بود. یک سخن وی یاد من میبرد اکا من بسیار دولت‌های خارجی را زیاده 30 دولت را گشتم، با ورزشم در آنجا اشتراک کردم، لیکن در یگان جا من مثل تاجیکستان آنجا را دوست داشته نتوانستم. بعد افتتاح و شناسایی با شرایط انشاءات نوی ساحه ورزش، سرور دولت محترم امامعلی رحمان به صفت کارهای ساختمانی بهای بلند داده به صاحبکار وطن دوست شاه خسرو قهاروف برای بنیاد چنین انشاءات نو و زمانوی اظهار سپاس نمودند. در برابر این مسئولین را موظف کردند که از امکانیت‌های موجوده ثمرناک و عاقلانه استفاده برند. 22 октябр дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи восеъ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳаи заркамари деҳоти миралиобод ҳамчунин роҳи мувфаршу чароғонгардидаро ки бо саҳми сокинон ва соҳибкорони маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. 22 октябр дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи восеъ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳаи заркамари деҳоти миралиобод ҳамчунин роҳи мунфаршу чароғонгардидаро ки бо саҳми сокинон ва соҳибкорони маҳаллӣ бо маблағи умумии зиёда аз 2 миллион сомонӣ бунёд гардидааст мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. роҳи мазкур дар дораи татбиқи ҳадафҳо барои ба талаботи замон мутобиқ намудани шароити хизматрасонӣ бунёд шуда аз ду хатти ҳаракат бо паҳноии 7 метр иборат мебошад ва дар маҷмӯъ 12 километрро ташкил медиҳад. акнун пас аз ба истифода додани роҳи мошингард рафтуомади бемамонияти нақлиёт тамоми фаслҳои сол таъмин ва интиқоли молу маҳсулот осон мегардад. бунёди роҳ бо мақсади тадбирҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун тӯҳфаи арзишманд ба сокинони ноҳияи восеъ арзёбӣ мегардад ки бо иқдоми хайрхоҳонаи шахсони саховатпеша бо сифати баланд сохта шудааст. зимни шиносоӣ бо қитъаи роҳ сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид намуданд ки бунёди роҳ ба рушди устувори иқтисодӣ ва боз ҳам беҳтар намудани шароити арзандаи зиндагии мардум мусоидат мекунад. дар асоси дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон мо сокинони деҳаи заркамар ҷамоати миралиобод соҳибкорон ва аҳли ҷамоатчигии маҳалла тасмим гирифтем ки як қатор корҳои ободониро дар ҳамин маҳал ба иҷро расонем. аз он ҷумла зиёда аз 12 километр роҳҳои байни маҳаллиро асфалтпӯш намудем. ба ғайр аз ин зиёда аз 1 километр роҳравҳо барои кӯдакон ки аз назди мактаб мегзарад сохтем, сафолатпӯш намудем. инчунин дар канори роҳ зиёда аз 140 адад сутунпояҳои оҳанин бо чароғакҳои офтобӣ васл намудем ки ин ба деҳаи мо як зебоӣ мебахшад. мардуми шарафманди деҳаи заркамар иқдом дорад ки дар ҳамин деҳа сохтмони бинои муассисаи таҳсилоти то мактабӣ барои 150 нафар кӯдак аллакай лоиҳааш пешниҳод шудааст, сохта пешкаши мардуми ҳамин маҳал гардонад. ман дар навбати худ ба ҳамаи соҳибкорон, шахсони саховатпеша ва аҳолии мардуми деҳаи заркамар ки барои ободонии маҳал ниҳоят заҳмат мекашанд, ҳаракат мекунанд, миннатдории худро баён мекунам. мехоҳам ки дар оянда ҳамин хел ободкориҳо дар ҳамаи маҳалҳои ҷумҳурӣ зиёд шавад ва ободонии ҷумҳурӣ бениҳоят хуб гардад. бунёди гузаргоҳ барои пиёдагардон, ҷӯйборҳои ду канори роҳ, шинонидани дарахтони ороишию сояафкан ва сабзкорӣ зебогии роҳро дучанд кардааст. канори роҳ тибқи талабот чароғон карда шудааст ки шабонгаҳ дар баробари таъмини рӯшноию зебоӣ ҳамзамон ба осудагию бехатарии сокинон мусоидат менамояд. баъди ифтитоҳи қитъаи роҳ президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон саҳмгузорӣ дар корҳои ободониро амали шоиста унвон намуда таваҷҷӯҳи масъулини дахлдори соҳа ва коргарону мутахассисонро ба нигоҳубини дурусти роҳ барои солиёни зиёд ба мардум хизмат расонидан ҷалб намуданд. дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи восеъ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳоти миралиобод аз боғи хоҷагии деҳқонии миралӣ маҳмадалӣ боздид намуданд. дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи восеъ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳоти миралиобод
از باغ خواجگی دهقانی میرعلی محمدعلی بازدید نمودند. طور اطلاع داده شد در این قطعه زمین باغداران با پرورش درختان نوک، شفتالو، آلو، خرما، چهارمغز و زردآلو مشغولند. در گرمخانه خواجگی نهالهای لیمو پرورش کرده می شود که یک راه دیگری درآمد خوبی اقتصادی کارگران است. با مقصد استفاده ثمراناک زمین در بین قطار درختان سبزوات از قبیل پمیدور، قرنفل بلغاری، کدو، بایمجان، پالیزی و در کشت دوم سبزی، شلغم، کرم، لبلبوی سرخ، جوار مکه دان و غیره کیش کرده شده است. در ناحیه واسع که یکی از منطقه های کلان اگراری و صنعتی ولایت ختلان به شمار می رود، از میدان عمومی 23334 گکتار زمین کارم، 1632 گکتار را زمین باغات تشکیل می دهد. طور اطلاع داده شد به حالت 1 اکتبر سال 2025 در همه شکل‌های خواجگی داری ناحیه بیش از 36000 تن میوه و انگور استحصال کرده شده است. سرور دولت محترم امام علی رحمان بعد شناسایی با نشونمای درختان، وضع پرورش لیمو در گرمخانه خواجگی و استفاده ثمراناک زمین به کارگران برای رشد ساحه باغ و تاکپروری و ثمراناک استفاده بردن هر یک پارچه زمین توصیه‌های مفید دادند. با مقصد تطبیق هدف‌های استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان و تحکیم کارهای سازندگی و آبادانی در محل، در ناحیه واسع یک قطار انشاءات اجتماعی و استحصالی با اشتراک نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان مورد استفاده قرار داده شدند. بنیاد چنین انشاءات به بهبودی سطح زندگی مردم عملی شده زمینه استواری پیشرفت را فراهم می‌آورد. گزارش همکاران ما. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 18 در دهه فیض‌آباد جماعت دهات گلستان که مورد بهره برداری قرار گرفت، سه آشیانه بوده با صفت بلند و شرایط زمانوی آماده شده است. مؤسسه زیبا و معاصر تعلیمی امکان می‌دهد که من بعد نورسان و جوانان دهه فیض‌آباد در شرایط معاصر به تحصیل فرا گرفته شوند. السلام علیکم. پیشوای معظم ملت، اساسگزار صلح و وحدت ملی، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان، از قدم مبارک شما شاد و ممنونیم و اظهار منتداری ابراز می‌داریم برای تقدیم چنین مؤسسه نوزمانوی. جواب به غمخواری شما جناب عالی، ما وعده می‌دهیم که با بهای خوب و اعلی تحصیل نموده در آینده به خلق و وطن خویش صادقانه خدمت نماییم. ای سرور و سربان ما، امام علی رحمان ما، Исмаили Даврони мо, Эмомали Рахмони мо. Добрый день, дорогой и уважаемый наш президент, лидер великой нации таджиков. Для нас большая честь приветствовать вас на древней хатлонской земле. Мы искренне рады вашему визиту и хотим высказать огромную благодарность за ваши труды и заботу о молодежи. В свою очередь, мы обещаем следовать вашим заветам, углубленно изучать литературу, иностранные языки и точные науки, чтобы с гордостью представлять таджикскую нацию во всем мире. Спасибо вам и добро пожаловать. Мой солнечный родной Таджикистан, как мне воспеть тебя, чтоб хватило красок. Сияешь ты, венце всех мирных стран, сокровищем восточных и древних сказок. The founder of peace and the national unity, great leader of the nation, the president of the Republic of Tajikistan, His Excellency Imam Ali Rahman. First of all, we welcome your blessed steps into the land of hero Wase to the school. Secondly, with the pupils sincerely express our gratitude to you for gifting such a new and modern school. Hello, our leader, a gift from above. You brought new life to the land we love. We honor and praise with pride the noble mother by your side. иншоати мазкур дорои 17 синфхонаи барҳавои таълимӣ буда барои 640 хонанда дар ду баъз дар пайравӣ аз сиёсати созандаву бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бунёд гардидааст. омӯзгор бо нури саводу маърифат ва илму дониш ҳаёти ҷомеаро равшан месозад. бо қадамҳои созандаю ободкоронаи сарвари давлат ки имрӯз ба ноҳияи мо ташриф оварданд ва дар арафаи
قبول قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت آموزگار راست می‌آید. ما صاحب یک مؤسسه مجهز با همه تجهیزات‌های تعلیمی زمان معاصر گشتیم. جواباً به این غمخواری رهبری دولت، ما آموزگاران مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 18 ناحیه وسه کوشش به خرج می‌دهیم که در تعلیم و تربیت نسل بنیادکار، خودشناس، سازنده و بیداردل سهم ارزنده خود را گذاریم. بینای سه‌آشیانه ایلوگی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 34 در دهه سلبوری جماعت دهات میرالی آباد باشد، از 17 صنفخانه برهوا، حجره آموزگاران و انشاءات یاری رسان عبارت می باشد. انشاءات ساحه معارف با نظرداشت زیادشوی شماره اهالی دهه مذکور با طرح معاصر بنیاد شده در دوره استقبال از جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد گردیده است. منتداری خود را صدقاً و از صمیم قلب به پیشوای معظم ملت میرسانم که با ما یک مؤسسه زیبا و زمانوی ساخته به استفاده دادند. ما آموزگاران کوشش می نماییم که نسل امروزه را به دانستن زبانهای خارجی راهنمایی کرده تا اینکه آنها متخصصان بلند اختصاص ساحه خود گشته به خلق و ملت خود صادقانه خدمت نمایند. مؤسسه های تعلیمی در زمینه سیاست معارف پرورانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از حساب مبلغ‌های بودجتی و سهم صاحبکاران محلی بنیاد گردیده است. اطلاع داده شد که حالا در ناحیه واسه 75 مؤسسه تعلیمی، یک لیسه و یک لیسه اینترنت برای خوانندگان بالایوقت با فراگیری زیاده 60,000 خواننده فعالیت دارند. سال روان 14 نفر طبق کوتای پرزیدنتی به دانشگاه و دانشکده‌های کشور داخل شدند که 8 نفرشان دختران میباشند. همزمان مؤسسه تحصیلات تا مکتبی خصوصی افسانه که در دهه واسه آباد جماعت دهاتی به نام عبدی عوضوف از جانب صاحبکار محلی صبور ظهورov بنیاد گردیده است، برای به تحصیل فرا گرفتن 300 کودک پیش بینی شده است. ما از اقدام‌های سازنده پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان روح الهام تازه گرفته به خاطر آبادی دیار خویش مؤسسه تا مکتبی افسانه را بنیاد نمودیم. منتداری خود را به جناب عالی محترم امامعلی رحمان میرسانم که ما صاحبکاران وطنی را همیشه دستگیری می‌نمایند. روند تعلیم به کودکان از جانب 18 مربی صاحب تخصص در شرایط مساعد صورت میگیرد. آرایش بنا و صحن و میدان بازی با صفت بلند انجام داده شده، رخت خواب، میز و کرسی و اشیاء فراغت و تعلیم موافق به ذوق کودکان فراهم آورده شده است. طبق لایحه برای 18 گروه حجره‌های خواب، موسیقی، رقص، رسامی، حمام، تالار ورزشی و آشخانه ساخته شدند. ساکنان ناحیه واسه با نظرداشت شرایط فراهم شده و تامین جایهای کاری به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان عرض سپاس نمودند. اینچنین در دهه کدوچی جماعت دهات باباشاهیان ناحیه مرکز خدمت رسانی، زبان آموزی و تالار ورزشی از جانب صاحبکار محلی سعید میرزامرادوف بنیاد شده از 2 آشیانه و تخانه عبارت می باشد. در مرکز خدمت رسانی، زبان آموزی و تالار ورزشی برای 70 کس جای کار مهیا شد که آنها می توانند با استفاده از شرایط و امکانات موجود بوده فعالیت خود را رشد دهند. منتداری خود را به جناب عالی محترم امامعلی رحمان میرسانیم که بهر ما چنین مرکز خدمت رسانی، زبان آموزی و تالار ورزشی را به استفاده دادن و ما متخصصان جوان کوشش به خرج می‌دهیم که خوانندگان با آموزش فن‌های دقیق ریاضی، زبان‌های خارجی جلب می‌نمایند تا آنها در آینده متخصصای خود گشته به خلق و ملت خویش خدمت نمایند. صاحبکاران باننگ و ناموس ناحیه واسه سیاست بنیادکارانه حکومت جمهوری تاجیکستان را دستگیری نموده در کارهای آبادانی و ساختمان انشاءات تعیینات گوناگون سهم می‌گذارند. همچنین کارخانه استحصال خشت جمعیت دارای مسئولیت محدود خشت هولبو که در دهه نوبهار جماعت دهات توگرک به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد شده است، در دوره سالهای رشد صنعت سالهای 2022-2026 و با همکاری شریکان رشد فعالیت می‌کند.
масоҳати умумии корхона 10 гектар буда 50 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин гардиданд. шукргузор аз пешвои муаззами миллат мекунем, чун ин корхонаҳоро барои мо муҳайё карда ва дар ин корхона кор ва фаъолият карда истодаем. корхона дар як сол ба миқдори 18 миллион дона хишти пухта истеҳсол мекунад. барои истеҳсоли масолиҳи сохтмонӣ босифат ва мувофиқ ба талаботи замон дастгоҳу таҷҳизоти муосир аз ҷумҳурии мардумии чин дастрас гардида он бо идораи мутахассисони тоҷик фаъолият мекунад. дар доираи сафари кории пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи восеъ бо иштироки намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ва ноҳияи восеъ як қатор иншооти таъиноти мухталиф мавриди истифода қарор дода шуданд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди дале 2014 воқеъ дар ҷамоати деҳоти гулистон ки ба истеҳсоли маҳлули бетонӣ машғул аст аз иншооти муҳими саноатӣ дар ноҳия маҳсуб ёфта ба фаъолият шурӯъ намуд. корхона аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ сайбурҳон шарифзода бо мақсади истиқболи сазовар аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, рушди соҳаи саноат, сохтмон, бунёди манзилҳои нави истиқоматӣ ва дигар эҳтиёҷоти сохтмонӣ бунёд гардида ба таъсиси 20 ҷойи корӣ замина гузошт. иншооти навбунёд дар масоҳати 50 садяк замин ҷойгир буда иқтидори истеҳсолӣ 60 куб маҳлули бетонӣ дар як соатро дар бар мегирад. зимни ифтитоҳи корхонаи истеҳсолӣ ба соҳибкори маҳаллӣ ҷиҳати ҷонибдорӣ ва амалӣ намудани иқдому tashabbusҳои созандаи давлату ҳукумати мамлакат изҳори қаноатмандӣ намуда дастгирии пайвастаи соҳибкорони ватанӣ низ аз ҷониби сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон василаи хуби ҳавасмандгардонии соҳибкорон дар самти анҷоми корҳои созандагию бунёдкорӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат арзёбӣ карда шуд. барои дастрасии мардум ва соҳибкороне ки биноҳои баландошона ва иншоотҳои ёрирасон месозанд маҳлули бетонӣ омода ва ба онҳо дастрас менамоем. аз дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мо хело миннатдорем ки соҳибкоронро дастгирӣ мекунанд. кӯшиш мекунем ки дар оянда иқтидори корхонаро зиёд намоем. дар ҳамин рӯз ҳамзамон ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди санги сурхоби ҷамоати деҳоти миралиободи ноҳияи восеъ мавриди истифода қарор дода шуд. дар ин корхона коркарди сангу шағал ба роҳ монда шуда айни замон 6 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин гардиданд. корхона аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ абдуллоҳ саидаҳмадов бунёд ёфта иқтидори истеҳсолӣ коркарди 300 куб сангу шағал дар як шабонарӯзро ташкил медиҳад. аснои маросими ифтитоҳи корхонаи истеҳсолӣ иқдоми пешгирифтаи соҳибкор баҳри ҷонибдорӣ аз дастуру ҳидоятҳои созандаи давлату ҳукумати мамлакат хоса президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон саҳмгузорӣ дар рушди соҳаи саноат, рушди иқтисоди ноҳия, фарогирии сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор ва дар ин замина беҳтар гардидани сатҳи некуҳаволии онҳо намунаи ибрат манидод карда шуд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди боғбунёд воқеъ дар ҷамоати деҳоти тугарак аз умраи дигар иншооти ҷашнӣ маҳсуб меёбад ки фаъолияти асосии он низ ба коркарди сангу шағал ва маҳлули бетонӣ равона гардида мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. ба иттилои масъулон корхонаи навтаъсис дар масоҳати беш аз 3 гектар замин ҷойгир буда ба маблағи 2 миллион сомонӣ сохта шудааст. иқтидори истеҳсолии корхона дар як соат коркарди 60 метри кубӣ сангу шағалро ташкил дода дар сурати талабот ба ин нав масъулаи сохтмонӣ масъулони корхона талош меварзанд то иқтидори истеҳсолиро зиёд намоянд. дастгоҳу таҷҳизоти корхонаи коркарди сангу шағал аз ширкатҳои бонуфузи хориҷи кишвар ворид карда шуда дар корхона феълан беҳтарин мутахассисони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. иттилоъ дода шуд ки дар ноҳияи восеъ дар заминаи дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо истифода аз имконот ва иқтидорҳои мавҷуда ҳамасола корхонаву коргоҳҳои нави истеҳсолӣ сохта ба истифода дода мешаванд ки пеш аз ҳама ба рушди бемайлони соҳаи саноат, таъмини шаҳрвандон бо ҷойи кор ва маоши хуб мусоидат менамояд. ифтитоҳи боз се корхонаи нави истеҳсолӣ дар ноҳия бешак собитгари ин гуфтаҳо мебошад. дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи восеъ инчунин дар кӯчаи султони кабир воқеъ дар маркази ноҳия 2 бинои нави истиқоматӣ 5 ошиёна мавриди истифода қарор дода шуд. ҳар ду иншооти нави истиқоматӣ аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ дар заминаи татбиқи сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва истиқболи сазовар аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд гардид биноҳои истиқоматии навбунёд дорои маҷмӯан 28 манзили истиқоматӣ буда бо усули муосири меъморӣ сохта шудааст ва дорои ҳамаи шароити зарурӣ барои зиндагии сокинон мебошад.
дар доираи сафари кории пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи восе ҳамзамон 5 марказҳои савдову хизматрасонӣ бо фарогирии наздики 50 нафар сокинон бо ҷойи кори доимӣ ба истифода дода шуд. Дар ин замина дар маркази ноҳия бинои ду ошёна аз ҷумла дар ошёнаи якум ошхона ва дар ошёнаи дуюм маркази забономӯзӣ сохта шуда мавриди истифода қарор гирифт. Ошхона бо шароитҳои муосири хизматрасонӣ муҳайё буда дар як вақт то 150 нафар сокинон метавонанд аз хизматрасонии он баҳравар гарданд. иншооти тозабунёд бо риояи талаботи меъморию сохтмонӣ бунёд ёфта гирду атрофро гулу бутаҳои ороишию мавсимӣ зебузинат мебахшад. айни ҳол дар маркази забономӯзии ин бино омӯзиши забони англисӣ ба роҳ монда шуда хонандагон метавонанд баъд аз дарс ба омӯзиш фаро гирифта шаванд. ҳамчунин дар оянда роҳандозӣ намудани омӯзиши дигар забонҳои хориҷӣ низ дар назар дошта шудааст. дар ин ҷо зиёда аз 15 нафар соҳиби ҷои кор мешаванд. метавонанд ки сокинони ноҳия аз ин марказ истифода баранд. боз кӯшиш мекунем ки дар корҳои ободонӣ ва созандагии амин ноҳия саҳми худро мегузорем. дар идома бинои дуошёнаи наву замонавӣ дар ҷамъияти деҳоти тугарак ки дар доираи нақшачорабиниҳо ба истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ сохта шудааст ифтитоҳ гардид. дар ин бино ҳамоми наву замонавӣ, толори саққобозӣ ва нуқтаи шустушӯи мошинҳо ҷойгир мебошад. иншооти навбунёд дар муҳлати муайян ва бо сифати баланд сохта шуда ҳоло дар он 10 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин гардиданд. соҳибкорони маҳаллӣ барои дастгирии пайвастагӣ ба роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон изҳори сипосу миннатдорӣ намуда минбаъд низ дар партави сиёсати созандаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баҳри рушд ва пешрафти маҳалли худ саҳми арзанда хоҳанд гузошт. иқдом гирифтем ки барои 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон дар рушду пешравии маҳаллаи худ саҳми худро гузорем. бо ин мақсад дар маҳалли худ бинои замонавӣ дуошёна, толори саққабозӣ, шустушӯи нақлиёт ва ҳамоми замонавиро сохта ба истифода додем. ёдовар бояд шуд ки бо бунёду ба истифода додани иншооти таъиноти гуногун дар ҷамъияти шаҳрак ва деҳоти ноҳияи восе нақшаву ҳадафҳо амалӣ, рушди инфрасохтор, таъмин ва сатҳи хизматрасонӣ инчунин некуаҳволии сокинон рӯз аз рӯз беҳтар мегардад. сипас намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ва ноҳияи восе дар маросими ифтитоҳи маркази хизматрасонӣ бо тарҳу муосир бунёдгардидаи ҷамъияти шаҳраки заҳматобод ва ҷамъияти деҳоти миралиобод иштирок намуданд. иншооти сохташуда аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст бунёд ёфта дар онҳо мағозаи хӯрокворӣ, масъулаи сохтмонӣ, коргоҳи дузандагӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҷойгир карда шудааст. бунёду ба истифода додани иншооти мазкур бо дар назардошти қонеъгардонидани талаботи рӯзафзуни сокинони гирду атроф ба маҳсулоти хӯрокворӣ, молҳои рӯзгор ва масъулаи сохтмонӣ нигаронида шудааст. иттилоъ дода шуд ки бо ба истифода додани ду маркази хизматрасонӣ зиёда аз 25 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардиданд. бахшида ба 35-солагии историёи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон маркази савдои солиҳин ифтидо дод ки ин бошад аз маблағгузории хоҷагии деҳқонии солиҳин ки дар он ҷо пелозӣ, гандум пахта мекунем аз ҳисоби фоидаи ҳамун маркази савдоро таъсис додем. иқдом гирифтаем ки то 35-солагии историёи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон саҳми худро дар ободонӣ, зебопарастӣ, гулгаштҳо гузорем ва чунин марказҳоро таъсис диҳем. зимнан иқдомҳои пешгирифтаи соҳибкорони бонангу ори маҳаллӣ ба ҷонибдории ҳамешагии сиёсати хиратмандона, ғамхорона ва бунёдкоронаи роҳбарияти олии мамлакат нисбат дода шуда бунёду мавриди истифода қарор додани бинову иншоотҳои ифтитоҳёфта баҳри фароҳам сохтани ҷойҳои нави корӣ ва рафъи мушкилоти сатҳи бекорӣ, баландгардидани вазъи иҷтимоӣ дар ҷамъияти шаҳраку деҳот ва ободу зебо гардидани симои як гӯшаи ватани азиз муҳиму саривақтӣ арзёбӣ гардид. аз ин рӯ барои саҳмгузорӣ дар иқдомҳои созанда ба чунин соҳибкорону афроди ватандӯст изҳори сипосу қаноатмандӣ карда шуд. пойдории истиқлоли комил ва суботу оромии кишвар имкон фароҳам сохт ки бо бунёду навсозии иншооти таъиноти мухталиф дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат шароити зиндагии сокинон ва таҳсили хонандагон беҳтар гардад. ифтитоҳи чанд иншооти мухталиф бахусус бинову симхонаҳои иловагии муҷаҳҳаз бо кабинетҳои фаннию лавозимоти хониш дар ноҳияи восе гувоҳи возеҳи ин гуфтаҳо мебошад. бунёди бинои нави таълимӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 74 деҳаи гулафшони ҷамъияти деҳоти гулистони ноҳияи восе ба нақша гирифта шуда буд ки он дар муҳлати муайян сохта ба истифода супорида шуд. дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи восе инчунин дар деҳаи пӯшиёни поёни ҷамъияти деҳоти худои раҷабу бунгоҳи тиббӣ мавриди истифода қарор дода шуд. бинои навбунёд аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ меҳбулот даминов сохта шуда ба хотири хизматрасонии бо сифати тиббӣ ба аҳолии се деҳа ки 1888 нафарро ташкил медиҳад нигаронида шудааст. иншооти соҳаи тандурустӣ бо харҷи зиёда аз
900,000 сомонӣ бунёд ёфта дорои 4 ҳуҷраи корӣ муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти замони муосир ва дигар иншоот ёрирасон мебошад. Бунгоҳи тиббӣ бо тарҳи наву замонавӣ сохта шуда он ба таъсиси 6 ҷойи кори доимӣ, ҳифзи сиҳатии сокинон ва зебову дилраво гардидани як гӯшаи диёри мамлакат замина гузошт. Сипас бо иштироки намояндагон китобхонаи хусусии нависанда Садриддин Ҳасанзода дар деҳаи дашти дилии ҷамоати деҳоти бобошоҳиён ба фаъолият оғоз бахшид. Китобхона бо мақсади ҷалби хонандагони муассисаи таълимии ин рӯсто ба мутолиаи китоб ва омодагии онҳо ба ҳар гуна озмунҳо бунёд ёфта, тибқи иттилоъ айни ҳол беш аз 10,000 нусха китоб дар ин махзани маърифат мавҷуд мебошад. Дар ин росто инчунин дар деҳаҳои Кадучӣ ва Саричашмаи ноҳияи Восеҳ маросими бо тантанаи ифтитоҳи майдончаи варзишӣ сурат гирифт. Иншооти варзишӣ дар масоҳати 968 метри мураббаъ бунёд ёфта аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо ҷалби беҳтарин сохтмончиёни маҳаллӣ сохта шудааст. Майдончаҳои хурди бозии футбол дар ноҳияи Восеҳ бо тарҳи зебову замонавӣ ва ҷавобгӯ ба талаботи сохтмонӣ бунёд карда шуда дар онҳо таҷҳизоти хурду бузурги равшандеҳӣ насб карда шуданд. Бояд гуфт ки дар шафати ҳарду иншооти ифтитоҳиёфта ҳамзамон ҳамоми замонавӣ бо риояи талаботи меъёрҳои сохтмонӣ сохта шудааст ки варзишгарон ва дигар сокинон метавонанд аз хидматрасонии онҳо баҳравар гарданд. Барои сангузорӣ дар иқдомҳои созанда ба чунин соҳибкорону афроди ватандӯст изҳори сипосу қаноатмандӣ карда шуд. ҳамчунин дар доираи сафари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Восеҳ дар деҳаи Кадучии ҷамоати деҳоти бобошоҳиён бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ҷалби соҳибкорон мунфаршкунии роҳҳои деҳа ҷараён гирифт. Мавриди зикр аст ки бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи мазкур беш аз 15 километр роҳҳо мунфарш карда шуданд ва ин иқдомро соҳибкорону шахсони саховатпеша аз ҷумла оилаи Мирзо Муродовҳо идома дода истоданд. با استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و با دستگیری از تشبس‌های سازندگی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان تصمیم گرفتیم که راه‌های دهه کدوچی را منفرش نماییم. عین زمان منفرش کنی که از راه‌های دهه کدوچی ادامه داده جبارهای آهن و بتونی کنار راه را انجام دادیم. چراغ روشنکنی نیز هم به انجام رساندیم. дар мунфаршкунии роҳҳои деҳа пиру барнос ҳамгузорӣ карданд ва ҷавонон дар ин тадбир пешсаф буданд. ҷавонон бо шукргузорӣ аз сиёсати бунёдкоронаи роҳбари давлат кӯшиш менамоянд ки дар беҳтар намудани инфрасохтор, некуаҳволии сокинон ва ояндаи дурахшони кишвар ҳиссагузор бошанд. мо ҷавонони даврони соҳибистиқлол кӯшиш менамоем ки дар корҳои ободонии бунёдкорӣ ва ободу зебо намудани маҳалли зист саҳми худро гузорем. айни ҳол як бинои чорашинаи маркази хизматрасониро ба истифода додаем ки 16 нафар сокинони деҳа соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд. айни замон беш аз 300 метр роҳ бо паҳноии 5 метр ҷавобгӯ ба талаботи муосири роҳсозӣ мунфарш карда мешавад ва дар баробари ин бунёду ба истифода супоридани як қатор иншооти таъиноти гуногун идома дорад. Ташаббускорон баъд аз анҷоми мунфаршкунии роҳҳо мақсад доранд ки дар ду паҳлӯи роҳ дарахтони ороишию сояфкан ва гулу бутаҳо шинонанд. То ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бошад ҳамин гуна корҳои ободонию бунёдкориро идома медиҳанд. 350 гектар замини шолии ноҳияи Восеҳ ғарқи ҳосил аст. Аз фаровонҳосилии ин заминҳо муайян мегардад ки деҳқонони ноҳияи Восеҳ дар парвариши шолӣ таҷрибаи ғанӣ доранд. Барои беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосил, кишоварзони ноҳия бо истифода аз техникаҳои тибқи таъинот пешбинишуда корро вусъат дода истодаанд. шароити табиии ин минтақа барои парвариши зироатҳои кишоварзӣ созгор буда, кишоварзон бо роҳи гирифтани ҳосили баланд дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми муносиб мегузоранд. имсол кишоварзони ноҳияи Восеҳ дар киштии такрории зироатҳои кишоварзӣ дар майдони 350 гектар киштии такрории шолӣ гузаронданд. албатта баъди ҷамъоварии зироатҳои ғалладонагӣ яъне гандум, ҷав ҷамъоварӣ намуданд ва дар киштии такрории киштии шолӣ гузаронданд. тибқи ҳисоботҳои биологӣ ки мутахассисони соҳа гузаронданд, имсол ҳосилнокии шолӣ хеле хуб аст. аз 55 то 65 сентнер деҳқонон ҳосил ҷамъоварӣ карда истоданд. имсол кишоварзони ноҳия дар майдони 28000 дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ киштии зироатҳои кишоварзӣ гузаронданд. аз он ҷумла дар майдони 15000 киштии зироатҳои ғалладонагӣ, дар майдони 7257 гектар киштии зироатҳои техникӣ, аз он ҷумла пахта дар майдони 6270 гектар ва дар майдони 843 гектар киштии картошка, 1955 гектар киштии сабзавот ва дар майдони 706 гектар киштии зироати хӯроки чорва гузаронданд.
маҷмӯи маҳсулоти кишоварзӣ ба ҳолати 1 октябри солҳои 2024-2025 дар ноҳияи восе. соли 2024 1,547,170 сомонӣ, соли 2025 1,705,583 сомонӣ, афзоиш ёфтааст 158,663 сомонӣ. таҷрибаи кишоварзони ноҳияи восе оид ба маданияти истифодабарии замин бахусус заминҳои обӣ беҳтар гардида, ҳамасола бо васеъ ба роҳ мондани кишти асосӣ, такрорӣ ва тирамоҳӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро зиёд менамоянд. тибқи раҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, имрӯзҳо хоҷагидорони ноҳияи восе саъю талош доранд ки баҳри афзун кардани неъматҳои моддӣ аз замин оқилона истифода баранд. дар натиҷа фаровонии бозорҳои истеъмолӣ таъмин ва дастурхони мардум бо маҳсулоти ғизоӣ ғанӣ мегардад. ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи восе аз дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат рӯҳу илҳоми тоза гирифта барои таъмини амнияти озуқавории кишвар ва ба ин восита иҷро намудани сабади истеъмолии бозорҳои истеъмолӣ фаъолияти худро ба роҳ монда барои ба зиндагии шоиста назаррас шудан кору фаъолият карда истодаанд. натиҷаи заҳмати кишоварзон аст ки дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи восе 5995 тонна пахта ҷамъоварӣ гардидааст ки ин нишондод нисбат ба соли 2024 4.5 баробар зиёд аст. айни замон кишоварзон барои ҷамъоварии пахта саргарми коранд. сокинони ноҳияи восе кӯшиш ба харҷ дода истодаанд ки пахтаи дар саҳро бударо пеш аз сардиҳо беталаф ҷамъоварӣ намуда ба корхонаҳои коркард супоранд. дар як қисми заминҳо аллакай зироати барвақттар киш гардида аз қабили гандум, пиёз ва дигар намуди зироатҳо нашъунамои хуб доранд. кишти зироате ки дар моҳҳои октябр ва ноябр гузаронида мешавад, майсааш фасли зимистонро хуб гузаронида барои давраи минбаъда омода мешавад. ҳамасола кишоварзони ноҳияи восе бо васеъ намудани майдони кишт ва истифодаи тухмиҳои хушсифати ба иқлими минтақа мутобиқ ҳосилнокии ҳама намуди зироатро баланд бардошта, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро афзоиш медиҳанд. амилҳои асосии ҳосилнокии зироатҳои кишоварзӣ ин асосан аз тухмӣ вобастагӣ дорад, аз тухмии хушсифате ки дорои сертификати мутобиқ ва ба шароити тағйирёбии иқлим, яъне гармшавӣ боди ҳавое ки соли гузашта ба кишоварзон хеле таъсири манфӣ расонид. албатта имсол мо бо тавсияи мутахассисони соҳа, олимони соҳаи кишоварзӣ ва дигар деҳқононе ки таҷрибаи корӣ доранд ҳамкорӣ намудем, агротехникаи парвариши зироатҳоро риоя намуданд ва ҳосили хуб ба даст оварданд. ноҳияи восе хусусан ноҳияи аграрӣ мебошад, шуғли асосии мардум ба кишоварзӣ ҳастай. имсол кишоварзони ноҳия албатта ки барои гирифтани 3-4 ҳосил, яъне маданияти истифодабарии заминро пароҳ монданд барои гирифтани 3-4 ҳосил, на ин ки аз хоҷагиҳои деҳқонӣ, балки ки дар заминҳои назди ҳавлигӣ худро самаранок истифода бурд, заминҳои президентӣ ки хоҷагиҳои ёридастонӣ ки дар дасти шаҳрвандон ҳастанд, оқилона ва самаранок истифода бурда аз тамоми имкониятҳое ки мавҷуда аст истифода мебарем барои таъмини амнияти озуқавории мамлакат ва барои содирот нигаронкунанда маҳсулотҳои истеҳсол намоем. аз баракати кори кишоварзони ноҳияи восе имрӯз дар баробари маркази ноҳия бозорҳои вилояти хатлон низ аз маҳсулоти кишоварзӣ фаровон аст. иқлиме ки дар ноҳияи восе аст ва он шароите ки барои рушди соҳаи кишоварзӣ мусоид аст, ҳама гуна зироатҳои кишоварзӣ аз ҷумла зироатҳои ғалладонагӣ, зироатҳои техникӣ, аз он зироати пахта, сабзавотҳо, аз ҷумла помидор, пиёз, дигар намуди сабзавотҳо кишт гузаронида мешавад ки дар асоси корҳои агротехникӣ кишоварзон ба дастовардҳои назарраси истеҳсолӣ ноил гардида, тибқи дорнамои истеҳсолӣ ҳамасола барои аз як замин гирифтани 2-3 ҳосил корро ба роҳ монда дар майдонҳои аз кишти асосии зироатҳои кишоварзӣ ҳамасола кишти такрории зироатҳои кишоварзиро мегузаронанд ки ин барои خانه گرداندن بازارهای استعمالی نقشی بارز دارد. 3714 گکتار زمین‌های نزدی حولگی و 1014 گکتار زمین‌های پرزیدنتی در ناحیه واسه ثمراناک استفاده می‌گردد که این برای بهتر نمودن شرایط زندگی مردم مساعدت می‌نماید. کشاورزان در زمین‌های پرزیدنتی
зироати гуногун кишту парвариш менамоянд ки ин барои ғанӣ гардидани бозори дохилӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ саҳми назар аст мегузорад. майдони умумии заминҳои ноҳияи восеъ 76590 гектарро ташкил медиҳад. аз он 23334 гектар заминҳои корами лалмӣ, аз он 14226 гектар заминҳои корами обӣ, заминҳои ёрасони шахсӣ 1014 гектар, заминҳои маҳалли авнушин 4599 гектарро ташкил медиҳад. моҳӣ парварӣ ва занбури асалпарварӣ ки ду самти афзалиятноки соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб меравад, дар ноҳияи восеъ рӯ ба рушд ниҳода аст. имсол хоҷагидорони ноҳия 19 тонна гӯшти моҳӣ ва 46 тонна асал истеҳсол намуданд. дар ҳар гӯша қутиҳои оилаҳои занбури асал ба чашм мерасад ки ин аз дилбастагии сокинон ба занбури асалпарварӣ шаҳодат медиҳад. тибқи маълумотҳо дар ноҳияи восеъ 2877 оилаи занбури асал парвариш карда мешавад ки ин нишондод низ дар ҳоли афзоиш аст. мо 10 бародари ҳам занбур дорем. аз 50 то 60 то 80 оилаи занбури асал дар ҳамин ноҳияи восеъ парвариш мекунем. асал то 800 то 1 тонна 1 тонна асал солеш ҳаст мешавад. моҳи парварӣ зиёда аз 800 то 1 тонна ҳар сол мисол ба фарӯш мебарем. дар ҳамин хоҷагии деҳқони мо моҳи белиамури сафед мегӯям ки талоб мегӯем ёки сазан мегӯям, хеле моҳиҳо парвариш мешаванд. оилаҳои занбури асал ба ҳолати 1 октябри солҳои 2024-2025 дар ноҳияи восеъ, соли 2024 2085 оила, соли 2025 2877 оила, афзоиш ёфтааст 42 оила. дар ноҳияи восеъ 50721 гектар заминҳои таъиноти кишоварзӣ мавҷуд аст. аз ин миқдор заминҳои кишт кишоварзони ноҳияи восеъ 64401 тонна ғалладонагиҳо, 12962 тонна картошка, 92456 тонна сабзавот, 51863 тонна полезӣ, 18331 тонна меваҷот ва 17496 тонна ангур ба даст оварданд. дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва талоши хоҷагидорон инчунин татбиқи самаранокии барномаҳои соҳавӣ имкон фароҳам овард ки дар ноҳияи восеъ замин самаранок истифода карда шавад ва дар ин замина таъмини амнияти озуқавории мамлакат низ беҳтар гардад. бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.